партоби ту ба дохили ҷаримагоҳ ва вазъияти бисёр ҳам хавфнок аст. Ҳамин тавр ҳисоб шуда шуд. Бинандагони арҷманд мо ба пеш мебароем дар дақиқаи 32-юми бозӣ ва вазъияти ӯро фаромӯш кардан, озод гузоштанд ва дар мубориза бо дарвозабони ҳариф 1-1 бурад ду футболбози мо баланд меҷаанд. Дар қисми якум мо голи худро маҳз баъд аз вазъияти стандартӣ ба ҳадаф расонида будем. Партоби ту ба дохили ҷаримагоҳ ва баъдан зарбае ки Абдуфаттоҳ Худоидодзода зад боиси кушода шудани ҳисоб шуд. Ин дафъа тавассути бозигузорӣ ту ба бозӣ дароварда мешавад ва ҳамин тавр як таркибборои ҷаззоби дигар бо иштироки шогирдони Аҳлиддин Турдиев ва ҳамин тавр ҳисоб бинандагони арҷманд 2-0 мешавад. Як ҷаҳон фараҳу шодӣ мебахшад. бори дигар мебинем. таваҷҷӯҳ кунед ба ин вазъият. Чӣ гуна як футболбози мо озод боқӣ монда. Генти кишвари Белгия аст. Инҷо имконияти бисёр амолӣ барои футболбозони мо. Боз як зарбаи дигар. Ҳамин тавр ҳисоб 0-3 мешавад. Бисёр олӣ буд. Тӯбро хеле хуб манъ кард. Як дифогар аллакай асади роҳи ӯ дур шуда буд. Дифогари дуюм ҳунарнамояшон дар мусобиқаҳои аврупоӣ бисёр хуб аст. метавонем мисолҳо биёрем ва чӣ гуна фурсати олӣ барои футболбозони мо. ҳамин тавр ҳисоб бинандагони арҷманд 0-4 мешавад. бисёр Вайсидинов ва баъдан ин зарбае ки мо шумо мебинем аст. инҷо ҳуҷуми бисёр ҳам хавфнок аз сӯи футболбозони қазоқ. акнун онҳо бубинед тавонистанд тавассути канори чап. акнун вазъияти хавфнок аст. зарба ва ҳамин тавр ҳисоб 1-5 мешавад. бисёр афти дар дохили ҷаримагоҳ ва ҳуҷумро идома дода натавонист. инҷо бошад ҳунарнамои бисёр олӣ Аббос Андалибовро махсус ишора мекунем. нимососӣ дар чемпионати Осиё ва чемпионатҳои дигар мусобиқаҳо мешавем. голи дигари бисёр ҳам зебо. инҷо футболбоз ба Шаҳриёри Иноятулло ва баъдан ин зарбаи ҷононаи мерасад. вазъияти стандартии навбатӣ боз ҳам ту ба бозӣ дароварда мешавад. як зарбаи дигар аз масофаи дур ва дарвозабон инҷо ин ҳолатро бартараф кард. аммо футболбозони мо ба ҳар ҳол голи ҳафтумро ҳам мезананд. иштирок карда буданд ва онҳо хеле хуб ҳамон бохтро дар хотир доранд ва барои анамон бохт имрӯз ба таври